Бебурд нест. Нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. Рақамҳо барои WhatsApp ва Душанбе Сити: 905 51 15 15. Дер намонед, финал наздик аст. Салом алейкум, бародарон, дӯстон, подписчикои канали Курганлай ва канали Вали Мюзик. Бародаро, бозӣ бурднок ай, ҳамада бурдборӣ. Бародаро, бо 100 сомон ту метавонӣ соҳиби нази китобчиҳо шавӣ. Шоҳҷоиза ду тайга мошинай, панҷта телефонай, дута телевизорай, 20та конверт пулиай, 20та тифалай, 20та мошинкай, ягон кас бегир нест. 1000та призай, 1000та билет. 50% билетҳо рафтага, 50% монда. Инами ҳозир метавонӣ билет бигирӣ, баъд аз 30 дақиқа билет меравад. Таки чек таравон ку, билет таравон мекунӣ 30 дақиқа баъд. Таваҷҷӯҳ! Лотереяи бурднок. Аҷиб дар он аст, ки ҳар як чипта бурднок аст. Шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд: ду адад телевизор, чор адад электроскутер, Салом алейкум, бародару дӯсто, созен, хубен ҳама каса? панҷ адад гази электролюкс, 10 адад печи электрикии Мечта, панҷ адад колонка, 20 адад чойники барқии Тефал, 20 адад мошинка барои мӯи сар, 10 адад комплекти барои 250 сомонӣ, 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ. Инчунин туҳфаи қиматӣ аст ва аз ҳама муҳим, ду шоҳҷоиза, ду автомобил. Фурсатро Ҳама аз каса даст созен, надиҳед, дӯстон? чунки 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. Нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. Рақамҳо барои WhatsApp ва Душанбе Сити: 905 51 15 15. Саломатии ту хубай? Финал наздик аст. Салом алейкум, бародарон, дӯстон, подписчикои канали Курганлай ва канали Вали Мюзик. Бародаро, бозӣ бурднок ай, ҳамада бурдборӣ. Бародаро, бо 100 сомон ту метавонӣ Line in. шоҳҷоиза ду тайга мошинай, панҷта телефонай, дута телевизорай, 20та конверт пулиай, 20та тифалай, 20та мошинкай, ягон кас бегир нест. 1000та призай, 1000та билет. 50% билетҳо рафтага, 50% монда. Инами ҳозир метавонӣ билет бигирӣ, баъд аз 30 дақиқа билет меравад. Таки чек таравон ку, билет таравон мекунӣ 30 дақиқа баъд. Таваҷҷӯҳ! Лотереяи бурднок. Аҷиб дар он аст, ки ҳар як чипта бурднок аст. Шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд: ду адад телевизор, чор адад электроскутер, панҷ адад тафдон, панҷ адад телефони мобилӣ, панҷ адад гази электролюкс, 10 адад печи электрикии Мечта, панҷ адад колонка, 20 адад чойники барқии Тефал, 20 адад мошинка Салом, барои салом, мӯи сар, дӯстон. 10 адад комплекти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ. Инчунин туҳфае ки махфӣ аст ва аз ҳама муҳим, ду шоҳҷоиза, ду автомобил. Фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. Нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. Рақамҳо барои WhatsApp ва Душанбе Сити: 905 51 15 15. Дер намонед, финал наздик аст. Салом алейкум, бародарон, дӯстон, подписчикои канали Курганлай ва канали Вали Мюзик. Бародаро, бозӣ бурднок ай, ҳамада бурдборӣ. Бародаро, бо 100 сомон ту метавонӣ соҳиби нази китобчиҳо шавӣ. Шоҳҷоиза ду тайга мошинай, панҷта телефонай, дута телевизорай, 20та конверт пулиай, 20та тифалай, 20та мошинкай, ягон кас бегир нест. 1000та призай, 1000та билет. 50% Хуш омадед ҳама каса, дӯсто. Инами ҳозир метавонӣ билет бигирӣ, баъд аз 30 дақиқа билет меравад. Баги чек каравон ки билет каравон мекунӣ хабар. Таваҷҷӯҳ! Лотереяи бурднок. Аҷиб дар он аст, ки ҳар як чипта бурднок аст. Шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд: ду адад телевизор, чор адад электроскутер, панҷ адад тафдон, панҷ адад телефони мобилӣ, панҷ адад гази Электролюкс, 10 адад печи электрикии Мечта, панҷ адад колонка, 20 адад чойники барқии Тифал, 20 адад мошинка барои мӯи сар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ, инчунин тӯҳфае, ки махфӣ аст, ва аз ҳама муҳим, ду шоҳҷоиза, ду автомобил. Фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. Нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. Рақамҳо барои Ватсап ва Душанбе Сити: 905 51 15 15. Дер намонед, финал наздик аст. Салом алейкум, бародарон, дӯстон, подписчикои канали Курганлай ва канали Вали Мюзик. Бародаро, бозӣ бурднокай, ҳамада бурдборӣ, бародаро. Бо 100 сомон ту метавонӣ соҳиби наздики чор шавӣ. Шоҳҷоиза ду тайга мошинай, панҷта телефонай, дута телевизорай, 20-та конверти пулиай, 20-та Тифалай, 20-та мошинкай, а ягон кас бебуд нестай. 1000-та призай, 1000-та билет. 50% билето рафтага, 50% гамонага. Инами ҳозир метавонӣ билет бигирӣ, баъд аз 30 дақиқа билет мемонад. Баги чек таравон ки билет таравон мекунӣ хабар. Таваҷҷӯҳ! Лотереяи бурднок. Аҷиб дар он аст, ки ҳар як чипта бурднок аст. Шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд: ду адад телевизор, чор адад электроскутер, панҷ адад тафдон, панҷ адад телефони мобилӣ, панҷ адад гази Электролюкс, 10 адад печи электрикии Мечта, панҷ адад колонка, 20 адад чойники барқии Тифал, 20 адад мошинка барои мӯи сар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ, инчунин тӯҳфае, ки махфӣ аст, ва аз ҳама муҳим, ду шоҳҷоиза, ду автомобил. Фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. Нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. Рақамҳо барои Ватсап ва Душанбе Сити: 905 51 15 15. Дер намонед, финал наздик аст. Салом алейкум, бародарон, дӯстон, подписчикои канали Курганлай ва канали Вали Мюзик. Бародаро, бозӣ бурднокай, ҳамада бурдборӣ, бародаро. Бо 100 сомон ту метавонӣ соҳиби наздики чор шавӣ. Шоҳҷоиза ду тайга мошинай, панҷта телефонай, дута телевизорай, 20-та конверти пулиай, 20-та Тифалай, 20-та мошинкай, а ягон кас бебуд нестай. 1000-та призай, 1000-та билет. 50% билето рафтага, 50% гамонага. Инами ҳозир метавонӣ билет бигирӣ, баъд аз 30 дақиқа билет мемонад. Салом алейкум, бародаро, ҳама каса бизанед лайкура. Кадоми дар эфира, бизанед лайкура, дӯсто. Таваҷҷӯҳ! Лотереяи бурднок. Аҷиб дар он аст, ки ҳар як чипта бурднок аст. Шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд: ду адад телевизор, чор адад электроскутер, панҷ адад тафдон, панҷ адад телефони мобилӣ, панҷ адад гази Электролюкс, 10 адад печи электрикии Ҳама каса бизанед лайкура, дӯсто. Дастгирӣ хе намешавад. Мошинка барои мӯи сар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ, инчунин тӯҳфае, ки махфӣ аст, ва аз ҳама муҳим, ду шоҳҷоиза, ду автомобил. Фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. Нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. Рақамҳо барои 10 нафара дар эфир, ягон кас лайк намемонад. 15 15. Дер намонед, финал наздик аст. Салом алейкум, бародарон, дӯстон, подписчикои канали Курдонлайн ва Курдонлайн Вали Мюзик. Бародаро, бозӣ бурдно кард, ҳамада бурдборӣ, бародаро. Бо 100 сомон метавонед соҳиби нисфи очко шавед. Чорҷоза: дута машинай, панҷта телефонай, дута телевизорай.